ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экран мода рӯӣ кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навора сай Opel Zafira D қабул кардем, Toyota Camry D Americanka SK, Opel Vectra B, яъне ки Opel дути сотка азиз, объём ниш ваз 2107 зур, трактори UT 404 комплект трактори нав астаем, Mercedes-ои сечка объёмни, Toyota Mark D азиз ва астаи Daewoo Nexi, боз Opel Sedan ва ятага дискаи фурӯшии обшим. ҳар гуна мошини ки мо роҳ кардам, мо қабул кардам, пешкаштон мекунем. خب شما دام اگر خیر реклама бошад маромад روی کنید реклама میکنیم و کورس امروزه باشد 122 سوم و 50 درهم نوار اصل میکنیم маромад رفته. میگذاریم با یک ماشین فروشی Opel Zafira D است بادرون کی 39 زور واگن سال پریوشش 2006 سال سویفرش بنزینی خالی объем موتورش 2 لیتر коробка автомат 300 ماشین بادرون بهترین ماشین кондиционер دارد کожный салон панорама ҳуҷҷат дорад 4 баллон пачка 4 азиз дискаҳои раднои мошин ҳамин дар шаҳри душанбе гаштага мошин мега тоза кай мошин бен ёд мега тоза мошин баъдро дар шаҳри душанбе дар мошин бозор мондагӣ кадоме ки мегар диданӣ боша мошина мега рафта аз пеш бина соҳиби мошин дар территорияи Москва дар дустон азиз метавонед ки пулшо дар Москва тие нархи мошин 68 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад дустон азиз мошин дар шаҳри душанбе дар мошин бозор рақамош рақамои Россияи промой инами рақамо промой кор мекунад дар рақамошон WhatsApp дора агар пули ҳамин мошин агар шумо харид дар Россия ҳам тие мега соҳибаш мешавад. хоб маромад мошина маълумоташа гуфтем ягон саволу иловагӣ бошад агар барои фаҳмидан дар рақамошон занг занед дар WhatsApp-шон бештар маълумота гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромош накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадронки сечка соли бароишаш 1996 сӯишвараш бензини холӣ объём мотораш 2 литрай коробкаш механикай 300 мошин мегад чоткай мошин 96 яъне ки объём не мошин мегад 300 чотка 4 дӯстон азиз яъне ки 4 баллон да танаша бо 4 баллон запаскам дорад ки обши мега 8 баллон дорад мошин дӯстон азиз 4 дискаҳои мақсад ки AMG мега дорад дӯстон азиз. خب 14000 сомон мега дар ин мошин мега нав мега дар расходаи мошин чара мега яъне ки полни худ мега зур кардаги мошин 14000 мега нав мега дар болош расход кардаги мошин чара ҳама чӣ дорад мошин задни камера монитор акклиматори пачка хадавои баллон нав 8 баллон дӯстон азиз 4 электропакет сайсани тоза салон ҳуҷҷат дорад 4 баллонга пачка хадавои кардаги дӯстон азиз алишам мешава мега ба ягон мошине ки арзон боша болои сумамтия мешавад ва сумаки нархи мошин 55000 сомония мега соҳибаш бо муомила дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик яъне ки советский да дар ноҳияи Темурмалик нархиш 55 та муомила дорад 96 сол объёмни мошинча чотка маромад рақамошон аст кор мекунад WhatsApp ҳам дорад дига маълумота аз ҳамин рақамо гирем. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ трактори UT 404 аст бадронки ки трактор мега солои нава яъне сайстени беҳтарин трактори UT 404 соли бароишаш 2015 сол сайстени мега бен ёд мега ҳолати хуби техникита ҳамаш мега комплект мақсад ки ҷуфткунак инам хали мақсад ки ҷуфткунак обши хаттакашак ҳама чӣ мақсад ки комбайнам хали қатиша обши комплект бо хахтон маълумота мегирен инамҷа чизе ки дар навор дидеса инам хали чизои комплект нархша мега 100,000 мегем бо муомила мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи лахштон азиз деҳаи каракенжа обши территорияи ноҳияи лахшда нархша мега комплект мега 100,000 сомон аст бо муомила дӯстон азиз ҳамаи намуд асбобаш қатиш аст комплект нархи 100,000 сомон муомила дорад промои рақамои соҳибшон рақамои мегафон кор мекунад метавонед аз ҳамин рақамо маълумота гирен трактор UT 404 комплект ҷуфткунак ҳамаш катӣ маромад ягон саволу иловагӣ ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин фаҳмидан метавонед занг занед маълумота гирем.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ВАЗ-2107 мошинаи советски молодёжни сайстаниҳои зур. соли бори 2006-2003 сол суишфареш бензини холӣ объем мотори 1.6 литр коробка механика сайстани мошин мега беҳтарин тозака мошин хелаки дасти як гудам дае. мошин 4 та баллон мегад пачкадсун азиз. мошин мотори худча мега раднояе. ҳуҷҷатош мегад бучдагатсун азиз. мошин мегад транзитай. мошин мегад воздухтай. мошин дар хона мега хобай. мошини хеле мақсад ки тозака хеле агом кори вазбида агом чизои вазбин хеле кардагӣ нестае. нархи мошина мега 33 000 мегем бо муомилаи хуби хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. промои рақамҳои вавилони соҳибшона имо WhatsApp пайваст дорад. агар харидори аниқ бошад муомила савдош дар назди капоти мошин. нархи мошин 33 2003 сол мошин мегад бениҳоят тозака. хоб дӯстон азиз ягон саволтон бошад ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин мошин фаҳмида рақамошон занг занед ва WhatsApp имо нависед бештар маълумотша гирен. ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама карда бошад марамаз сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора марамаз мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B баъдон ки Opel дути сотка объёмниш. соли бори 6-2001 сол суишфуреш газ бензин гази рачурам дорад. объём мотори 1.8 экатека коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дӯстон азиз яксола мегад ҳуҷҷат дорад. танировкаш мегад бучдага не ки кандагӣ неста хоҳен агар далшихтон мекунен. 4 та баллон мегад 70% кондитсионер электропакет дӯстон азиз. خب و ماشین میگه بالاتش میگه بهترین आहे. نرخ ماشین میگه 55000 میگه با معامله میشود نه که بسیار نه کمتر. نرخ اخیرش میگه 53 میگه میشود و اگر ماشینی که کاروبکاش اتومات باشه میگه بالوش میگه سوم میتونه. ماشینی که ساز باشه کاروبکاش اتومات باشه بالوش میگه سوم میتونیم علیش میکنیم. و سومکی نرخ این ماشین حاضره ما اوپل دوستان عزیز وکترا به 200 55000 است. یعنی که بسیار ارزان نمیشود. 53 میگه اخیرش به خدا میگه ناراحت نکنید فقط خریدارو. و ماشینچه айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе. якумаш рақамҳои вавилон дасти дӯстон азиз ахираш 67, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 63 идам кор мекунад. WhatsApp дорад. метавонед бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D баъдон ки американка SK светои мақсад ки хали селебристи нақрагӣ светои зур беҳтарин ҳолат. خب Toyota Camry 10 соли бори 6-2010 сол суишфуреш газ бензин объём мотораш 2.4 литр коробка автомат сайстани мошин мега бениҳоят беҳтарин ва тоза. мошин то ҳамин охири сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер электропакет хоб старт стоп мултирул ҳама намуд наворота дорад. мошин тозака баллон нав диска писка мошин опшин беягон сарапина беягон расход опшин мошинча тайёрае. нархи мошина мега 130000 мегем бо арзона мекунем мега соҳибош ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахшда. якумаш рақамҳои TCL тоқа WhatsApp дора кор мекунад. рақамҳошон кор намекунад. рақамҳои TCL тоҷикистонае. рақамҳои худаш кор намекунад. тоқа WhatsApp дора ахираш 77. ва дуюмаш рақамҳои Россияи промои кор мекунад ки WhatsApp надорад. рақамҳои дар Россия будагӣ кор мекунад ва рақамҳои болобуда TCL ди Тоҷикистон тоқа WhatsApp дора. мошин мегад мақсад ки задни камера кондитсионер электропакет кожини салону опшим ҳамаи наворота дорад. диска баллон пачка ҳуҷҷат то охири сола опшин мошин бениҳоят тоза мегад. 130000 мегад бо муомила ва савдои хубуш мегад дар назди капоти мошин. хоб марамад рақамҳои Россияда ки занг занед ва WhatsApp Тоҷикистон занг мақсад нависед дигар маълумотои пураша гирем. лайкора фаромӯш навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум техникаи фурӯшӣ. дискаи фурӯшӣ аст баъдон ки тоқа дискаи фурӯшӣ комплекта дискаи рамашкаи опелои хетчбек опелои карван ва опелои ситан ва барои дигар мошинам яъне меша размери 14 4 донаи пачкаи хеле сарапина надорад ки сайзтанинои зурае. ягон каҷала варид хеле мақсад ки сарапина надорад. нархаш мегад 3100 сомона мегад. каунтара мегад муомила мешавад ва агар ҷое ки шумо хоҳен даставка мегад роӣ мекунем. 3100 сомон аям диско яъне ки ду пар буд мегад яъне ки барои ду мошин буд мегад якча фурӯхтан як тагаш мондагӣ ва қарор дорад дар территорияи шаҳри бохтарда.
рақамҳои вавилон дастишон ва рақамҳои мегафоншон мақсад ки WhatsApp он дора кадом то ки мехарен марҳамат дига маълумотша гирин. Ягон варианти алишам боша мегам марҳамат пешкаш кунанд алишам мешавад сумаки 3100 сомон марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Toyota Mark II. соли бори 6-1996 фурӯш газ бензин мотораш 2 литра коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад бе ниёз мега сайстани хубай 10 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад 4 диска электропакет кондитсионер зунад коробкаш мегад главни мегад ҳамин муштара фақат коробка ва моторшо мегад ғам метан ки ҳам чиз мегад созай балон мегад соз нав мотор соз ва коробка 100%. нархи мошин мегад 23000 аст бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. خب رقم‌های صاحبشون هست رقم‌های تیس مگافون هست کدام شما که می‌خرین بیشتر معلومات چگیریم دوستان عزیز با خاطر مهنت‌های ما یا لایک را فراموش نمی‌کنیم می‌گذاریم و اگر امکانات باشد سیلک نواری ما رو در دیگه سایت‌ها پادلساش می‌کنیم. می‌گذاریم با نهم ماشین فروشی نوبتی است که اوپل استرا اف در کوزه سیدان سایت‌های بریز شامپان соли бори 6-1997 фурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ мошина хая химчистка мекунем 4 та балон навадтун азид намедон чашкошане ки варид ранге ки надора бу хахтон маълумотша мегирен нархи мошина мега 32000 мегем бу хай қачон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошина хай хали сайзтанои зури 45000 сидан неста не ки хали созай нархшда арзанда 32000 бу муомила доштаем. ҳаст рақамҳошон билайн кадом то ки мехарем бештар маълумотша аз хушон гирад дӯстон азиз занг занен ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора марҳамат рӯй кунем мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед гузорем ва навора то охираш тамошо кунед аз шумо хоҳиш ки ҳамин навори моро дар дигар сайтҳо падлисаш кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia Cybertruck светои сафед соли бори 6-1995 фурӯш газ бензин объем мотор 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз созай чихолои нав хай краскаш камтар хали хираш дага не ки барои ҳозира ҳай када гаштан мешавад балон дӯстон азиз средня ва дискошан простой электропакет обшин хали мошин мегад ҳолати хуби техникӣ да мега созай нархи мошина мега 9000 мегем бо муомила мекунем мега соҳибуш ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон рақамҳои тисе соҳибшон тиселай 9000 сомон аст муомилаи хуби хуб дорад. хоб кадоми шумо да ки маъқул аст марҳамат занг занед дӯстон азиз шумо дам агар ягон мошини фурӯшии хона замин квартира бошад рақамҳои мо барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp имо дора марҳамат рӯй кунем мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш дорам ки лайкҳоро фаромӯш накунед гузорен ва навора падлисаш кунед. خب چی ماشینی که با شما لازمه نویسید ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم و این بود نوار امضای ما تا ویدیو آینده خدا نگهدار.